салом дӯстон, барои дастрас намудани доруҳо аз сайти софсавдору истифода баред. Барои зиёд кардани мӯи сар, ё зиёд кардани риш, ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ, ё барои зиёд кардани вазни худ, ё кам кардани вазни худ ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Агар доруи харидорӣ кардаи шумо фоида нарасонад, аз номи юристи ҷай муроҷиат кун, возвратш мекунанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Фурсатро аз даст маде. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод ҳастен. Пеш аз мавзӯи асосиро шурӯъ кардан ба шумо хотиррасон мекунем ки агар касе мехоҳад канали юристиҷера дастгирӣ кунад, ссилкае ки дар комментария закрепит кардагиа бидроед ба промокоди юристиҷей регистратсия кунен ва соҳиби бонус мегарден. Имрӯза видеои мо дар бораи донишҷӯён, яъне шахсиятҳое ки дар Федератсияи Россия дар донишгоҳҳош ё ки коллеҷош таҳсил мекарданд ё шахсое ки ҳамин сол дохил шиданд. Оё чӣ мешавад хондани иё? Ҳозир мо дар ҳамин маврид каме суҳбат мегзаронем ва баъдан боз дар мавзӯи як қонуни нав ба имзо расида дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар мавзӯи студентҳо бисёри бародаро хоҳиши зиёд карданд ва савол ҳам дар ин бора зиёд буд ки чӣ мешавад, студентҳо бояд чӣ кор кунанд. Якчанд қа пеш Вазорати маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба донишҷӯёни хориҷие ки мақсад донишҷӯёне ки дар берун аз кишвар дар хориҷа таҳсил мекунанд, яъне шаҳрванди тоҷик ҳастанд. Ба иё як осонӣ овард Вазорати маориф ки ин шахсиятҳо метавонанд бо сабаби баста будани марзҳо дар донишгоҳҳои дилхоҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил кардан гиранд то як муддате ки марзҳо кушода шаванд ё ки парвозҳо муқаррар шаванд ба мисли пештара. Ва имрӯз вазири илм ва таҳсилоти олии Русия барои донишҷӯёни хориҷӣ ки бинобар баста будани марзҳо ба Русия баргашта наметавонанд, якчанд роҳ пешниҳод кард. яъне ки вазири илми Федератсияи Россия чандин роҳҳоша барои ҳамаи студентҳое ки берун аз Россия қарор доранд, чи тоҷик, чи узбек, чи қирғиз, умуман ҳама миллатҳое ки дар Федератсияи Россия таҳсил мекунанду бо сабаби баста будани марзҳо омада натонистанд, якчанд роҳи осонӣ пешниҳод кард. ҳозир мо давомуша боз мефаҳмонем ба шумо. Донишҷӯёни хориҷӣ ки бинобар бо сабаби беморӣ ба Русия баргашта натавонистанд, онҳо метавонанд рухсатии академӣ бигиранд, гуфт вазири илм ва маълумоти олии Федератсияи Россия Валерий Фалков дар эфири шабакаи телевизионии Россия 24. Яъне шахсиятҳое ки бо сабаби баста будани марзҳо баргашта натонистанд ки таҳсили худшона идома диҳанд дар Россия ва ё метавонанд ки рухсатии академӣ бигиранд, яъне академический отпуск агар бигирем бисёртар мефаҳмем. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳастанд нафарое ки дар донишгоҳ таҳсил мекунанд, аз сабаби вазъияти шароитшон ё ягон сабабҳое мешавад ки донишгоҳшона академически мекунанд, тӯли 1 сол мераванд, ҳамун корҳои зарурии худшона мебинанд ва бармегарданду таҳсили худшона идома метиҳанд. Ва Федератсияи Россия ҳамин гуна пешниҳод кард шахсое ки омада наметавонанд рухсатии академӣ бигиранд. ва боз вазири илми Федератсияи Россия қайд кард ки дарсҳо ва фанҳое ҳастае ки барои ҳатмӣ будани донишҷӯё талабот дорад, яъне ки дарсҳое ҳастае ки бе ҳамун донишҷӯ гузаронида намешавад. Вале дар ин ҷиҳат вазири илм қайд кард ки ягон нигаронӣ накунанд ин донишҷӯён ва ӯ дарсҳоро ба дигар рӯзҳо, яъне ки ба дигар моҳҳо мегузорану ва кае ки баргаштанд ӯ дарсҳои худшона меомӯзанд. ва боз вазири илми Федератсияи Россия қайд кард ки аз сабаби беморӣ айни ҳол дар саросари дунё паҳн шидагӣ ҳастай. Аз ҳамин сабаб дар ин ҳол агар шахсиятҳое ки ба ҳамун давлатҳои таҳсил мекардашон сафар кардан натонанд, аз ҷониби ҳамун донишгоҳ хориҷ карда намешаванд. яъне бисёр донишҷӯёни Россия айни ҳол дар Тоҷикистон банд мондагианд ва наметавонанд ки ба Россия бираванд, дарсҳои худшона идома бидиҳанд. Ба ҳамин хотир вазири илми Федератсияи Россия гуфт ки дар ин ҳолат ӯ донишҷӯё аз донишгоҳ хориҷ карда намешаванд.
тамошобинони азиз, ҳамин буд як кам тарак маълумот оиди студентҳо ва таҳсили студентҳо то чени бидагиш ва то чени фаҳмиши худмон мо ба шумо фаҳмондем. агар ки ягон ахбороти нав шид бо ҳатман ки пешкаши шумо мегардонем, худованд агар ки розӣ бошад. ва оиди дигар қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расида, яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон муҳлати ивази ному насаба кӯтоҳ карданд. пештар ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки барои иваз кардани ному насаб на камтар аз 5-6 моҳ вақт мерафт, яъне ки протсесси ҳамин кор, рафти ҳамин кор 4 моҳ, 5 моҳ, 6 моҳа дар бар мегирифт. вале хушбахтона протсесси ҳамин кора ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон камтар кард ва шаҳрвандое ки мехоҳанд ному насаби худшона иваз кунанд дар муддати кӯтоҳ метавонанд ки ҳуҷҷатгузорӣ кунанд ва ному насаби худшон иваз карда шавад. лоиҳаи қонун оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии аснодии ҳолати шаҳрвандӣ дар ҷаласаи навбатии маҷлиси намояндагони кишвар пурра ҷонибдорӣ шудааст, яъне ки дар ҷаласаи маҷлиси намояндагон ин қонун аллакай баррасӣ шуд ва аз назаргузаронӣ кардану дар амал шудагияй аллакай. ва тибқи ҷаласаи маҷлиси намояндагон қайд кардагиянд ки агар ҳар касе ки мехоҳад ному насабша иваз кунад ариза пешниҳод мекунад ва ин аризаш на камтар аз 1 моҳ баррасӣ карда мешавад, яъне ки дар тӯли 1 моҳ ҳамин ариза баррасӣ карда мешавад, чӣ хеле ки мо гуфтем пештар то 6 моҳа ин аризаро баррасӣ мекарданд. ва дар ин ҷаласа Музаффар Ашуриён, вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон боз қайд кард ва номурда кард, гуфт ки минбаъ дар насаби кӯдакони навзод ҳангоми додани шаҳодатнома ова ева сабт карда намешавад ва ба ҷои он паствандҳои зод, зода, он, ён, ниёр истифода карда мешавад. мо ба шумо як мисол меорем ҳозир ки чира аз байн гирифтанд ва ба ҷои ӯ чира монданд. мисол, фамилияи ма Сафаров ай, айни ҳол дигар Сафаров намешава, ё ки Сафарзод мешава ва ё ки Сафарзода мешава. ва як мисоли дигар меорем, агар ки Муъминов боша фамилия, дигар Муъминов намешава. аз ин пас кӯдакҳое ки навзод нав ба дунё меоянд Муъминов намешава, ё ки Муъминзод мешава, ё ки Муъминзода мешава. бародарони азиз, ҳамин буд навори имрӯзаи мо. наворҳои нави моро интизор бошед. дар канали Юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.